салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар назди гардиши фурудгоҳ сеюм базда қарор дорем. аз ин тараф чордумаи аэропорт мешавад, роҳ савем Садбарг, ба тарафи чап гардем, роҳ ба сӯи фурудгоҳ мешавад. ва аз ин тараф жилмассив. хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ дар ман ҳамин бинои новостройка ҷойгир аст дар 8-ум ошина. бисёр бад гап намезанем, рафтем. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи хонаи фурӯшӣ полноценный духонага мебошад, яъне ҳар ду ҳуҷра ва ошхонааш треза доранд, лекин соҳиби хона се хонага кардагианша. ҳозир ба шумо ҳамашро нишон медиҳем. навормона ҳатман то охира тамошо кунед, баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Се хонага мебошад, духонагаи полноценный бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 8-ум ошинаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошина иборат аст. марҳамат, шурӯъ мекунем. инҷо коридор мебошад, давуми коридор. дар инҷо як шкафи бениҳоят калон мондагиянд, бо маблағи зиёда аз $1000 харидорӣ кардагиянд. дӯстони азиз, бениҳоят як шкафи калон аст. ва дар инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона. марҳамат, аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. инҷо ҳоҷатхона мебошад, системаи вентилятсия ҳаст. инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальни мебошад. ҳама трезаҳо панҷара доранд. ва бино отопление гузарондагӣ аллакай, батареё часпондагӣ. хона худ расон мекунем, бо тамоми ҷизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне чизере ки дар навор мебинед, ҳамашон меистанд. дӯстони азиз, инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, яъне меҳмонхона. кондитсионер ҳаст. марҳамат, дӯстони азиз, хеле ки мебинед, панҷара дар ҳар як треза ҳаст. ва инҷо ошхона тамошобинони гиромӣ, полноценный духонага мебошад, лекин ман ҳамин қисми ошхонаи ҳамчун як сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ соҳиби хона кардагиам. марҳамат. сохтмони садик. дар инҷо мактаб аст ва дар инҷо чордумаи аэропорт. минтақа бениҳоят хуб мебошад. ҳама чизҳо дар кори дар наздикии хона ҳастанд. марҳамат, тамошобинони гиромӣ, нархи хона бошад $60,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва инҷо ҳамом, дӯстони азиз, система вентилятсия ҳаст, мошини ҷумашӯӣ ҳаст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. марҳамат, дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.